салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди вирусу ва инфексияҳо ва кадом вирусу инфексияҳое ки ҳаст дар вақти ҳомиладорӣ метавонанд ки ба зан ва тифл дар батни ӯ буда зарари худро расонанд, каме ба шумо маълумот диҳам. дӯстони азиз, оиди худи ЦМВ яъне цитомегаловирус оё ба ҳомиладор шудан зарар мерасонад ё не? Мо навори пурра дорем. Ман ссилкаашро дар зери ҳамин видео мегузорам. Шумо метавонед ки дар омада бинед. Имрӯз бошад дар бораи ҳама гуна вирусҳое ки ба тифл зарар мерасонанд ва дар бораи инфексияҳое ки ба тифл зарари худро мерасонанд ба шумо маълумот медиҳам. вале пеш аз оне ки наворро пурра сар кунем, мехостам як чизро дар ҳамин ҷо қайд кунем ки чӣ маълумоте ки дар канал дода мешавад, чӣ маълумоте ки дар наворҳо аст, оиди ҳама намуди беморҳо, тарзи табобат, пешгирии онҳо, ҳамаи ҳаминҳо аз рӯи стандартҳо гирифта шуданд, аз рӯи европейски стандартҳо, стандартҳои Российская Федератсия аз ҳаминҳо гирифта шудааст. яъне ҳама маълумотҳое ки ҳаст, дар аввал духтурони ботаҷрибадор, олимон ҳамаи ҳамин чизҳоро таҷриба гузарондагиянд, дидагиянд чӣ қадар эффективност ҳаст ё нест, баъд ба дигарҳо тавсия медиҳанд. мақсад баъд стандартҳо пайдо мешавад. аз пеши худам ман ягон кас ба ягон чиз тавсия намедиҳам, чунки будан ҳолатҳое ки дар WhatsApp менависанд ки то што масалан як духтур гуфт ки ягон вирус зарар дораду чӣ дорад, аз шумо дар ин ҷо мегӯед ки ҳамин чиз метавонад ки зарар нарасонад. мақсад ман ин гапро аз пеши худам намегӯям, ин фикри хусусии махсус аз ман нест. барои ин гапро гуфтан дигар духтурон аввал таҷриба гузарондагӣ ҳамаи ҳамин маълумотҳои худро пешниҳод кардагӣ, то ки мардум донанд. аз рӯи ҳамун чизҳое ки мебинам, аз рӯи ҳамун стандартҳо, аз рӯи ҳамун тавсияҳо ман ба шумо тавсия медиҳам. чӣ хеле ки мо медонем, дар замони ҳозира қариб ки ҳар рӯз як вируси нав, як инфексияи нав пайдо мешавад. аз ҳамин рӯ зане ки нақшаи ҳомиладор шуданро дорад, яъне планировать мекунад ки ҳомила шавад, бояд пешакӣ ташхис гузарад ва муайян кунад ки дар организмаш чӣ гуна инфексияҳо, чӣ гуна вирусҳо вуҷуд дорад. оғоз мекунем аз вирусҳо. ҳар як оилае ки нақша дорад ки ҳомиладор шавад, яъне планировать мекунанд ки ҳомиладор шаванд, бояд чунин ташхисҳои вирусҳоро гузаранд, ба онҳо дохил мешавад. ЦМВ, чӣ хеле ки дар худамон мегӯянд цитомегаловирус, герпес, вируси Эпштейн-Бар, ВИЧ-инфексия ба онҳо дохил мешавад, СПИД ё ин ки дар худамон мегӯям вируси норасоии маснунияти одам, гепатитҳо, ҳама намудаш. барои чӣ маҳз ин анализҳоро супоридан лозим аст, чунки чунин вирусҳо метавонанд буданд ҳам остри, хронический ё ин ки дар ҳолати рецидив, дар ҳолати авҷ гирифтан қарор доранд. вақте ки шумо чунин анализҳоро супоридед, дар организми шумо муайян карда мешавад ки ҳамин вирус қарор дорад ё ин ки не, яъне мақсад дар ҳолати остре аст, шадид аст ё ин ки дар ҳолати музмин. аз хотир набароред ки чӣ гуна вирусҳое ки дар организми инсон вуҷуд дорад, хусусан вирусҳо. дар бораи инфексияҳо мо нагуфта истодаем. чӣ гуна вирусҳое ки дар организми инсон вуҷуд дорад, он аз организм берун намешавад. мақсад ки чӣ гуна табобате ки шумо онро мекунед нест намешавад. пас аз куҷо фаҳмем ки ҳамин вирусҳое ки дар организм агар рафту муайян карда шавад, ба организми шумо, ба тифле ки дар батни шумо аст ё ин ки ба ҳомиладории шумо зарар мерасонад ё ин ки не. ҳама гуна вирусҳое ки дар организми шумо наворид мешавад ё ин ки дар ҳолати афзоиш қарор доранд, масалан 1-2 моҳ аст ки дар организми шумо ворид шуданд, метавонанд ки дар ҳомиладории шумо, ба организми шумо, дар тифли дар батн будаи шумо зарари худро расонанд. вале агар вирус дар организми шумо зиёда аз 6 моҳ ё ин ки 1 сол вуҷуд дошта бошад, афзоиши зиёд надошта бошад, ягон хел наметавонад ки ба ҳомиладории шумо зарари ҷиддӣ расонад. сар мекунем аз вирусҳое ки аз ҳама бисёртар муайян карда мешавад, дар ҳама қариб дида мешавад. ин цитомегаловирус ё ин ки оддӣ карда гӯем ЦМВ ва герпес. чӣ хеле ки гуфтам, агар пеш аз ҳомиладории шумо, мақсад 6 моҳ пеш, 3 моҳ пеш аз ҳомиладории шумо чунин вирусҳо дар организми шумо муайян карда шуд, вай наметавонад ки зарари ҷиддӣ ба организми кӯдак расонад. вале агар дар вақти ҳомиладории шумо гирифтори ҳамин вирус шудед, ҳамин вирус дар бадани шумо ворид шуд, метавонад ки ба инкишофи кӯдак зарар расонад, исқоти ҳамл шавад, яъне выкидиш шавад, неразвивающая беременность шавад ё ин ки таваллудкунии бармаҳаллӣ, преждевременные роды шавад. барои ҳамин дар вақти ташхис гузаштан шумо месупоред ҳам иммуноглобулин М, ҳам иммуноглобулин G, то ки муайян кунед ки ҳамин вирус дар организми шумо кай ворид шудааст. герпес, ба фикрам дар рӯи дунё ягон шахсе нест ки вируси герпесро надошта бошад, чунки ба фикрам ҳамаи мо як бор на як бор ОРВ яъне грипп шудагӣ ҳастем, зуком шудагӣ ҳастем. ҳамаи мо як бор на як бор дар худамон тавхол мегӯянд ки бисёртар дар лаб мебарояд баровардагӣ ҳастем. бисёртар чунин вирус вақте ки
ҳамон тавхулҳо дар узвҳои занонаи шумо ё ки дар узвҳои мардона баромадагӣ аст, дар ҳамон вақт метавонад ки зарар расонад. Дар дигар ҳолатҳо наметавонад ки ягон хел зарари ҷиддӣ расонад. дар ҳолати дигар вирусҳо низ ба монанди эпштейн бар, гепатитҳо ҳама намудашон ва вируси норасоии масунияти одам низ чунин аст. агар шумо чунин вирусҳоро табобат карда бошед, дар ҳолати хронически дар организми шумо қарор дошта бошанд, ягон хел нишонаҳо надошта бошед, наметавонад ки дар вақти ҳомиладорӣ ба шумо зарари ҷиддӣ расонад. аз ҳамин рӯ кӯшиш кунед ки дар вақти ҳомиладорӣ ягон хел вирусҳо ба организматон ворид нашавад, ягон хел бемор нашавед, хусусан гирифтории зуком яъне грипп нашавед, чунки грипп ин ҳамон вируси герпесро авҷгириашро зиёд мекунад ва ҳама намуд вирусҳо дар ҳолати воридшавиашон ба организм хатарнок мебошанд. акнун инфексия аз кадом ташхисҳо тавсия дода мешавад ки пеш аз ҳомиладорӣ гузаранд? ба онҳо дохил мешавад таксоплазмоз, уреоплазма, хламидиоз, гонорея, сифилис, бактериальный вагиноз ва кандида. Кандида барои муайян кардани грибок яъне молочница. ҳама гунаи инфексияҳое ки агар пеш аз ташхисҳои ҳомиладорӣ да шумо маълум карда мешавад, ҳамаи онҳоро табобат кардан зарур аст, лозим аст, чунки дар вақти ҳомиладорӣ мешавад ҳолатҳое ки иммунитети зан паст мешавад, иммунитети микрофлораи ҳамон узвҳои занона паст мешавад. аз ҳамин сабаб ҳамаи инфексияҳо метавонанд ки афзоишашон зиёд шавад, хусусан кандида яъне грибок, бактериальный вагиноз метавонад ки авҷ гирад ҳамон беморӣ. аз ҳамин сабаб тавсия дода мешавад ки чӣ гуна инфексияҳое ки пеш аз ташхисҳо гузаштан ба шумо муайян мекунанд ҳамонро табобат кунед, беҳтар мешавад. хусусан хламидия, гонорея, сифилис, таксоплазмоз, барои он ки ин инфексияҳо аз ҳама хатарноктар мебошанд ва метавонанд ки зарари ҷиддӣ ба тифли дар батни будаи шумо расонанд. агар рафту ҳангоми ҳомиладорӣ ягон хел вирус ё инфексия ба организми шумо ворид шуд, масалан шумо ташхисҳо гузаштед пеш аз ҳомиладорӣ, ягон хел вирус инфексия набуд ва маҳз дар вақти ҳомиладорӣ чунин вирусҳо дар организматон пайдо шуд, шумо то моҳи 9 яъне то таваллуд кардан дар назорати духтур меистед. мебинанд, назорат мекунанд, ташхиси ултрасадо мекунанд ки ҳамин вирус ба организми кӯдак зарар расонда истодааст ё ин ки не. агар зарари ҷиддӣ расонад, аз шумо хоҳиш мекунанд ки исқоти ҳамл яъне выкидиш кунед, ё ин ки аборт ё ин ки отсоз. вале агар ҳолатҳое мешавад ки вирус дар вақти якумбора ворид шуданам метавонад ки зарар нарасонад. вақте ки мебинанд зарар нарасонд, дар 9-моҳагӣ пеш аз таваллуд ба шумо тавсия медиҳанд ки кесарево сечение кунед, худатон таваллуд накунед. барои чӣ чунин тарз мекунанд? чунки ҳангоми таваллуд мешавад ҳолатҳое ки ҳамон вирус ва инфексияҳое ки ҳаст дар вақти таваллуд кардан ба кӯдаки шумо мегузарад ва метавонад ки ба организми кӯдаки навтаваллуд шуда зарари ҷиддӣ расонад, ба ҳама узвҳояш метавонад ки зарари ҷиддӣ расонад. мешавад ки задержка развития шавад, яъне баъд аз таваллуд инкишофаш сустар мешавад. шушҳояш метавонад ки илтиҳоб гирад, яъне воспалительный процесс гирад, пневмония шавад, ҷигараш калон шавад, испурҷ калон шавад, майнаи сар зарар гирад. аз ҳамин рӯ тавсия дода мешавад ки худашон таваллуд накунанд ва маҳз бо усули кесарево сечение кӯдакро гиранд. ҳама гуна вирусу инфексияҳое ки дар вақти ҳомиладорӣ ба организми зан ворид мешавад, вирусҳое ки пеш буданд онҳо не, махсус дар вақти ҳомиладорӣ вирусу инфексияҳое ки ба организми зан ворид мешавад метавонад ки исқоти ҳамл яъне выкидиширо ба вуҷуд биёрад, задержка развития, инкишофи кӯдакро суст кунанд, метавонад ки нуқсонҳои ҳамаи узвҳои кӯдакро ба вуҷуд биёранд, махсусан нуқсонҳои дил, ҷигар, нуқсонҳои майнаи сар, нуқсонҳои чашмро ба вуҷуд биёранд. аз ҳамин рӯ дар вақти ҳомиладорӣ тавсия дода мешавад ки на танҳо зан бояд худашро эҳтиёт кунад, балки зарур аст ки мард низ худашро эҳтиёт кунад. дар вақти ташхис гузаштан бояд мард низ ташхис гузарад. табобат кардан низ танҳо зан бояд табобат накунад, бояд дар якҷоягӣ табобат карда шавад, ҳам зан ва ҳам мард, чунки чӣ гуна вирус ва инфексияҳое ҳаст албатта аз мард ба зан мегузарад. аз ҳамин сабаб чӣ гуна вирусе ки дар мард пайдо шуд, хоҳед нахоҳед дар зан низ пайдо мешавад. аз ҳамин рӯ хоҳиш карда мешавад ки вақте ки занро ба табобат ё ташхис мебаранд, бояд мард ҳатман ҳамроҳи зан бошад ва ӯ низ аз ташхисҳои зарурӣ гузарад. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта агар навор ба шумо писанд омада бошад, дар зери ҳамин видео фикрҳои худро баён созед. саломат бошед.